Хайна духаро базимо бирум рафтеста чагалдак тесте ина он чагалдак мон ҳаст давом дора чақати зани ҳеварам фас кадесте сари зани ҳеварам на вайрона барои чӣ вайрона ку вайрон дагишам буду ама дер омадам сари зани ҳеварам вайрона. ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва харакҳои ширини ман, умедворам ки ҳама кас сиҳату саломат ҳастен. ирӯза видеои мо бошад аз ҳамон видеоҳое ки дар ид пухтупазо карда будем. подробно нишон додагӣ не, аз сари видео гап мезанам. хоҳишмандо боша, агар метавонед то охири видео моро пайгирӣ кунед. агар нафарое бошанд ки фикр кардаеста бошанд ки дар ин видео подробно ягон пухтупаза нишон додагем, не и ухели видео нестай. насиб иншааллоҳ ай видеоҳои дигар подробно ҳама намуди пухтупазаро нишон метиҳам, барое ки дар рӯзи ид як рӯз пеша ид пухтупазо карда будем. мо ҳеҷ вақт успеҳ намекардем ҳамаи и пухтупазоро видео карданда. барои ҳамин чанқае ки вақт ёфтем, чанқае ки тонистем кам камам ки боша, барои шумо навор кардам. духтаро видеома агар хай тамошо карден, қадр кунен, лайкҳои худтонро бимонен, фикрҳои худтонро бинависен. агар маъқул шуда боша видео, нафарое ки беподписатсия тамошо кардестен, подписатсия кунен, баъд тамошо кунен. и як дастгирӣ мешава мода, барое ки аз шумо ҳеҷ намеравад, танҳо намо як подписатсия, лайк, комментария моро рӯҳбаланд мекуна. чӣ хеле ки шумо медонен ютуб ягон хел пул ҷудо намекуна ягон кас да и қадар мақсад меҳнате ки мо мекунем. шумо ҳами лайку комментарию подписатсиятон кати метавонен ҳам қамора дастгирӣ кунен. барои ҳамин просмотр кам шудага рӯзои охир лайк чӯта лайк мемонанд, лайкгӯ мешавад, намедонам аз кадом ҷиҳат боша, аз сабаби дастгирӣ кам будан боша, намедонам. хулоса ки лайку комментариҳо нест шудеста подробно видеоро дастгирӣ кунен. агар ки дастгирӣ шавад видеои дигарӣ меброяд. агар ки дастгирӣ кам шавад ами лайкҳо кам шудеста чӯта завқи ман нест шудеста. як ҳафта зиёд шуд ман навор напартофтам. барои чӣ напартофтам ки нам хел дастгириҳо суст шудеста. барои ҳамин ана ин видеое ки шумо мебинед, агар шумо фикр кардаеста бошед ки ман видео надорум, барои ҳамин намепартом видео, не, видео бисёр дорум, лекин ки дастгирӣ кам мешавад. морам нигоҳ мекунем ки дастгириҳо кам шава. агар нистои тайда барои ӯ монтаж кардан, и қадар гап задан, гуфтию гапҳо ки вақти худта ҷудо мекунӣ ки дар ивазиш қадр намекунанд меҳната, баъд хушуд намебиёяд. духтаро хай умедворам ки маро дуруст фаҳмида бошед. ина хай духтаро пухтупазое ки мо кати зани ҳеварам кардем дар иҷа боша причудара буридестам. ҳазор раҳмати калон духтаро, кадоме ки дастгирӣ мекунанд видеои моро. ҳазор раҳмати калон ки вақти худтонро ҷудо карден, видеои моро тамошо карден ва лайки худтонро монден, комментарияда фикрҳои худтонро навистен. дар комментария нависен ку видеоҳои мо шумода маъқул ҳаст ё ин ки не. нигоҳ мекунам комментарияра. чӯта нами дастгириҳо сустар ки шудеста, худам ба худам фикр кардестам ки оё дигар видео бимонам ё ин ки намонам. ҳамин масъалада фикр кардестам рӯзои охир. барои ҳамин дар комментария мехоҳам бинависен ки видеои мо шумода маъқул ҳаст ё ин ки не. дастгириҳои шуморо мебинам духтаро. дӯстони азиз, мехоҳам ки дар иҷа шуморо кати хоҳарак мо шинос кунам. ин хоҳараки мо дар ширкати атомӣ кор мекунад. ҳар яке мо медонем ки ширкати атомӣ чӣ қадар кор карданаш осон аст. ба мо ҳеҷ чӣ лозим намешавад. як телефон, як
ватсап дошта бошад телефон, тамом дар ин ширкат метавонед ки кори худтонро сар кунед ва хариди шумо дар як сол як маротиба аст. фикр мекунам ки ира ҳамаи ами занҳои мо метавонанд, барое ки маҳсулотҳое надорад ки мақсад мода лозим набоша. маҳсулотҳое дорад ки ҳам саломатии моро барқарор мекунанд, ҳам барои зебогии занҳо, ҳам барои нарехтани мӯи сар, барои дандон, барои касали гурда, касали қанд, барои ҷигар, хулоса барои ҳама намуди бемориҳо дар инҷа маҳсулот пайдо карда метавонед. ва чӣ хеле ки гуфтам барои зебогии занҳо бисёр маҳсулотҳо доранд. Барои ҳамин фикр мекунам ки дар як сол як маротиба харид карда ҳамаи мо барои саломатии мо метавонем. барои ҳамин номерои хоҳаракмона монду, метавонед ки нависеншон чӣ савол ҷавоби оиди кор кардан дар ширкати атомиёе ки маҳсулот лозим боша, шумо метавонед ки хоҳаракмода муроҷиат кунед. беҳад зани меҳрубонанд, зани ҳалиманд ва спонсори беҳтаринанд. ба дами корҳои ситивой наставник роли бузург мебозад. барои ҳамин ин агар ки наставники беҳтарин кофтеста бошед, метавонед ки анами хоҳараки мода нависен, шуморо кора ёд метиҳанд, нозукиҳои кора ёд метиҳанд, то ба қуллаҳои баланди ширкати атомӣ рафта расидантона кӯмак мекунанд. номеро дар рӯи экран духтаро нависед. ина хай духтаро, чӣ хеле ки диден ҳамаи ами пухтупазомона кам-камак нишон додам. агар ки дастгириҳоро нигоҳ мекунам, нағз дастгирӣ шавад видеоҳом, ҳамаи ҳамин пухтупазома мемонам подробно нишон дода. агар ки дастгириҳо суст боша, чӣ хеле ки шумо медонед вақте ами навор мекунӣ, коре ки бояд дар 20 минут кунӣ, анамро дар 2 соат мекунӣ. барои ҳамин нигоҳ мекунам, агар қадр кунед пухтупазора, меҳнатҳоро қадр кунед, агар худо хоҳад ҳамаи ҳамин пухтупазора подробно видео карда шумода нишон медиҳам. агар ки дастгириҳо суст шавад, фикр мекунам бо ку дигар видео монам ё ин ки намонам. и духтаро, чӣ хеле ки шумо медонед, мо дар хонаи ҳеварам пухтупаз кардастем. ай трезаево ҳам хеле бо камтар барои шумо навор кардам. дар вақти самбуса пухтан ҳам самбусаро навор кардам, ҳам бо бернакорам барои шумо камтарак навор кардам. ина самбусаҳои моро бинед чӣ хеле хушрӯ тайёр шудааста. субсирхак якчанд намуд самбуса печондем. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда худованд нигаҳбон бошад.